як маркази навтаъсиси забҳи чорво дар душанбе ба хотири пешгирӣ аз бемориҳои сироятии чорво ба инсон ҳарорати бадани чорпои забшавандаро бо тепловизор месанҷанд. дар сурати баланд будани ҳарорати бадани чорво аз забҳи он худдорӣ мекунанд ва байторони забгоҳ чорворо карантин ва ташхису табобат мекунанд. ин иқдом дар ҳоле анҷом мешавад ки ҷаҳон бо вируси нави короно даст ба гиребон аст ва шеваи карантин кардани одамон хеле маъруф шудааст. ما هر یک حیوان کالای شاخدار رو پیش از ضبط کردن حرارت بدن رو سنجیدن می‌بینیم که تو مبتلا یگان کسلی سیرویت کنده نباشد. забгоҳи навро Умар Алиматов, як соҳибкори тоҷик, ба хотири берун аз қаламрави шаҳри Душанбе ва дар шароити беҳтари беҳдоштӣ забҳ шудани чорвои тиҷоратшаванда ва ҳайвоноти забҳшавандаи сокинони пойтахт таъсис додааст. зеро аз 2 соли қабл шаҳрдорӣ забҳи чорворо дар назди баландманзилҳо ва шароити хонаҳо дар ҳудуди пойтахт мамнӯъ кардааст. қассобҳо дар ин ҷо метавонанд ки молҳои худро манъ карда ва якта дар забхона кушанду ба дуконҳои худ баранд. Чорво камтар омадааст ба мо, не ки мо оянда қувват дорем ки то 200 та шохдори калон дар як рӯз забт кунем ва 1000 та моли майда. муассисони маркази забҳи чорво ҳоло дар шаҳри Душанбе 2 мағозаи фурӯши гӯштро таъсис доданд. дар ин мағозаҳо гӯшти чорво дар сардхонаҳои муосир нигаҳдорӣ ва ба фурӯш гузошта шудааст. ба гуфтаи Хусравҷон Алиматзода, раҳбари шабакаи мағозаҳои гӯштфурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ҳоло сохтмони 8 чунин мағозаҳои фурӯши гӯшти чорво дар қаламрави пойтахт идома дорад. пештар мо дар дуконҳои маҳаллаи 33 савдо мекардем. хай дар он ҷо сари роҳ буд. ин ҷо хай маҳкам аз вай санитарӣ ҷавобгӯ мебошад. харидорон мегӯянд дар шароите ки таҳдиди маризиҳои сироятӣ дар ҷаҳон дар ҳоли афзоиш аст, албатта бо фароҳам шудани шароити беҳтари беҳдоштии фурӯши гӯшти чорво харидро ба чунин мағозаҳои гӯшт бартарӣ медиҳанд. муассисони маркази забҳи чорво ва мағозаҳои гӯшт барои танзими қимати гӯшт дар пешоруи моҳи шарифи Рамазон ҳудуди 100 чорвои калони шохдор аз Украина харидорӣ карданд ки феълан нигаҳбонӣ мешавад. сокинон ҳам метавонанд то як муддати муайян чорвои забҳ мекардаи худро дар ин марказ нигоҳубин кунанд. гӯшти чорво яке аз серхаридортарин маҳсулот дар моҳи шарифи Рамазон ва иди Қурбон аст, ки бо пеш омадани ин санаҳои мусалмонӣ қимати гӯшт якбора афзоиш меёбад.